дӯстон, шумо ҳатто тасаввур намекунед ки ҳамарӯза дар ин дунёи калони мо чӣ қадар ҳодисаҳои ғайриоддӣ рух медиҳад. Бисёре аз онҳоро ягон кас намебинад ба хотири оне ки аллакай успед намекунанд ки ҳамаи онро ба навор гиранд. Вале хушбахтона дӯстони азиз, ба ман муяссар шуд ки аз YouTube ҳамин хел наворҳои ғайриоддӣ ва аҷиберо ёбам ки дар асл ба навор гирифта шудаанд ва ҳозир бошад пешкаши шумо мегардонед. дӯстони азиз, навори имрӯза бениҳоят аҷиб мешавад. дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворро сар мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. тамошобинони гиромӣ, на ҳамаи ҳамсояҳо аз камераҳои назоратие ки дар даромадгоҳи биноҳо насб карда мешавад хушҳоланд. аз сабаби нодонӣ ва бадҷаҳлиашон онҳо метавонанд ки ба камераҳои назоратие ки ба худи онҳо фоида дорад зарар бирасонанд. мо хуб дар ин навори навбатӣ мебинем ки бозингари биллиард бояд ба шаҳрҳое ки дар биллиард буд онҳоро ба ҳадаф мерасонд ва ӯ бошад албатта ба шаҳрҳо ҳадаф расон, аммо на ба шаҳрҳое ки дар рӯи столи биллиард мондагӣ буд. хай дӯстони азиз, шехтон фаҳмидем. тамошобинони гиромӣ, дар вақти запси ин навор ман хандам гирифт вақте ки ан ҳамин видеоро дидам. Даиҷа вапше ақлида мегира ки ман ягон чиз объяснит кунам бояд. Ба гуфти шумо ин ҳамин мард барои чӣ ҳамин табличкаи оҳанира лесидестай? назари ин мард табличка чӣ тофтестай ина? Ба гуфти шумо. Ина дар комментария бинависен анака. Анака буёву биги гуфти ҳамн гапо. Хай, мо видеоро давом метем. озодона гап мезанем бародарон. ҳанаи марди навбатиро ки мебинед, ҳамон алафтаравакҳои дизелӣ ё ин ки электроники ҳаматон дидагин кор мекунад. як ду бор заводид мекунад, заводид намешава ва и беақл фикр мекунад ки як ду бор агар дар замин бизанаш, ӯ мумкин ки соз шава, аммо баръакс ба ӯ корш и ҳамаро вайрон мекунад ва ҳаёте дора ки дига аппарат дар кор намедорад ва ин маҷбуре ки брава айсариян навша бихара. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, вақте ки ғазабӣ мешен, худтонро ба даст бигирен, астағфируллоҳ бигӯен ва ҳамин видео бояд ба ҳамаи мо урок шава ки ғазабӣ бидан ягон фоида надорад. ба гуфти шумо ҳамин ҷавон метавонист ки ҳамин ҳодисаро пешгирӣ кунад. албатта ба фикри мо метавонист, ба шарте ки каме ақлша кор мефармуд. ин ҷавон хатогиш дар он буд ки бояд тормоз намекард вақти буромадан, барое ки вазми ин бошка қатъи ов ай ҳамин мотоциклаши худаш бисёртара ва агар физикаам надонӣ, бояд интуитивна фикр кунӣ, дони ин чизора. ва ай сабабе ки ин бача ақлша кор нафармон, сазовори ан ҳамин хели ҳодиса шуд. шумо метавонед фикр ақидотона дар ин бора дар комментария нависен ва мо ролика идома медиҳем. баъзан вақт инсонҳо тавони ба корҳои зишт даст заданро доранд ва ба хотири оне ки ба ҳадафи худ бирасанд, бениҳоят ба корҳои зишт даст мезананд. зиндагии ин ҷавонеро ки шумо мебинед, ҳоло аз пешаш ба синну солаш нигоҳ накарда, аллакай аз хурдӣ ба дуздӣ ва корҳои зишту бемаърифатона даст заданро оғоз карда. ба ягон кас махфӣ нест ки хурусҳо яке аз паррандаҳои ҷангӣ, донно ва баъзан вақт зишткор ҳастанд. онҳо баъзан вақт ба амалҳои ғайриоддӣ ва баде даст мезананд ва ин навор бошад, ин гуфтаҳои моро исбот мекунад. чӣ гуна ки шумо мебинед, хурус ба марде ки аз роҳ мегузашт ҳамла мекунад, аммо аксурамали ин мард бениҳоят бақувват будааст ва тавонист дар вақташ ба хурус ҷавоби хуб диҳад. дар назари аввал чунин менамояд ки ин хонум намехост ки пули паркинга пардохт кунад ва бо чунин роҳ хост ки шлагбаунро кушода аз ин ҷо халос шавад ва албатта ҳамзамон ин амали ӯ ҳам хандаовар ва ҳам аҷиб менамуд. дӯстони азиз, агар шумо дар ҳавлиятон бассейн дошта бошед, дӯстдухтари шумо бипурсад ки чаро мотоцикли ту дар дохили бассейни ҳавлия аст, шумо ин видеоро ба ӯ нишон диҳед, чунки ин гуна ҳодисаҳо ҳам дар ҳаёт рух доданаш мумкин будааст. баъзеи одамҳоро ки дар даст болгарка доранд, на ҳама вақт шлагбаунҳо пеши роҳашонро гирифта метавонанд. мо инро метавонем бовар кунем вақте ки ин наворро мебинем. хай акӯ дӯстони азиз, мо дар навори навбатӣ ягон чиз шаҳр додан метавонем. ин духтаре ки мебинед дар парковка рақс кардестай, дар камераи назоратия ки дар ҳамин бино насб карда шуда буд, тариқи ҳамон камера наворгирӣ шудааст. соҳиби навор мегӯяд ки ин духтар дар компания ки дар вазифае ки мехост кор кунад, ба кор қабулш кардиянд ва баъде ки дар кор қабулш мекунанд, ай хирсандӣ берун мебурояд. вақте ки и пара ӯ параша нигоҳ мекунад, ягон каса намебинад, ай хирсандӣ камакак рақс мекунад. хуб, ба хотири ҳамин духтар, ба хотири хирсандиш я лайк мемонем ва видеоро давом метиҳем.
ҳамаи мо ягон маротиба мавриди ҳамлаи гурбаҳо қарор гирифтаем. махсусан ман худам мо нағз медонем ки гурбаҳо беҳад сахт ғазабӣ мешаванд вақте ки ягон намуд сагай пешон бинанд. баъзе гурбаҳое ҳастанд ки гурбаҳои дигарро дӯст намедоранд. ду гурбаро як ҷо кунед худтон мефаҳмед оқибатша вақте ки гурба ғазабӣ мешавад чӣ гап мешавад ва ба оне нигоҳ накарда ки чанд маротиба ҳариф ай гурба калонай ба ӯ ҳамла мекунад ва метавонад ки ҳатто зарар расонад. ва бо дидани ин навор мо шоҳиди ана ҳамин гуна ҳодисае ки мо қайд кардем мешавем. бениҳоят гурбаи нотарс буда ки ҳам ба саг ва ба ҳам соҳиби саг ҳамла кард. майли ма акиячия нафаҳмидам ҳамла кардан ба сагу ба соҳибаш майли барои чӣ шалвари марда кашиди гурба ҳайрону ма. хайр видеоро давом медиҳем. ману шумо ҳама нағз медонем ки дар калаи мо дар дуруни косахонаи сар як намуд жидкиси сафедаи формаш ба формаи чормағз ва дар дохилиш бояд мағзи сар яъне ақл бошад дар ҳамон ҷо. ана ки шумо омада дар ҳамин навор да комментария нависен ки ҳамин ронандаи грузовике ки ай ҳамин кӯча гузашт тестай дар ҳамун косахона ба ҷои ақл чӣ дошт? Комментария дар хизмати шумост. дар ин ҷо ягон шарт дода наметавонем дар байни ҳайвонҳо ин гуна ҳодисаҳо оддия барое ки ҳайвонҳо вақте ки беҳад сахт ҳаракат мекунанд ай ҳаракати баланд пеши раҳшона гирифтан наметавонанд ва бисёр вақт мешавад ки ҳам да паррандаҳо ҳам да ҳайвонҳо рафта ба ягон барьер ба ягон намуд монеа бархӯрд мекунанд ва мутаассифона баъди ин навор дар он аст ки ин ба мошин бархӯрд кард. албатта ки хушбахтона алейна хуб аст яъне оҳуча ва мошин бошад камака кам бошад зарар мебинад. албатта дӯстони азиз дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. ба шумо писанд омада бошад ҳамин намуди жанр яъне ба жанри лаҳҷавӣ гуфтиам гапҳо гап задан дар комментария бинависед. мо ҳар рӯз ба шумо ҳамин хел наворҳои аҷибу интереснира пешниҳод мекунем. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.